филми аниматсионии муассисаи давлатии Тоҷикфилм таҳти унвони «Зани пурсо» дар кори яке аз коргардонҳои ҷавону боистеъдод Фирдавс Насруллозода таҳия гардидааст, ки мавзӯъҳои таълимию ахлоқӣ дар он инъикос ёфтаанд. филми тасвирӣ аз рӯи қиссаҳои асари шоир ва нависандаи машҳури тоҷик Муҳаммад Авфии Бухорои Ҷомеъулҳикоёт таҳия гардида дар бораи қобилият ва истеъдоди зан модар, ҷиҳати ба роҳи рост ва меҳнатдӯстию садоқат расипор намудани фарзандон ҳикоят мекунад. филм хусусияти ахлоқию тарбиявӣ дошта, барои доираи васеъ алоқамандони синамои миллӣ, хусусан ҷавонону наврасон тавсия дода мешавад. ёдовар мешавем, ки барои таҳия ва омода намудани филм кормандони шуъбаи филмҳои тасвирии муассисаи давлатии Тоҷикфилм саҳми назаррас гузоштаанд. коргардони ҷавони тоҷик Аниса Собирӣ бо ҷоизаи сценарионависи барҷастаи мактаби филмҳои Лондон, ки айни ҳол он ҷо таҳсил мекунад, қадрдонӣ карда шуд. сценарияи пурраметраи ӯ арғамчин дар байни 6 сценария ғолиб омад. сценарияи мазкур таваҷҷӯҳи синамогарони хориҷро ба худ ҷалб намуда, муаллиф аллакай барои таҳияи он бо филмсозони маъруфи бритониёӣ шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонидааст. ин нахустин филми муштараки синамогарони Тоҷикистону Бритониё мегардад, ки дар ҳудуди ватани мо ба навор гирифта мешавад. ёдовар мешавем, ки Аниса Собирӣ филми нахустини худ «Кафоратро» моҳи июни соли 2017 дар фестивали кинотаври Россия намоиш дода буд. филми дигари ӯ «Нолаи танбур», ки дар муассисаи давлатии Тоҷикфилм ба навор гирифта шудааст, дар 26 фестивали байналмилалӣ, аз ҷумла моҳи октябри соли 2018 дар ҷашнвораи Пусан дар Кореяи Ҷанубӣ иштирок намудааст. филм дар фестивалҳои бонуфузи Россия, Урдун ва Иёлоти Муттаҳидаи Америка соҳиби ҷоизаҳо шудааст. дар замони соҳибистиқлолии мамлакат аз ҷониби таҳиягарон филмҳои ба ғоят баландмазмуну диданӣ таҳия мегарданд, ки бархе аз онҳо инъикоскунандаи фарҳангу маданияти миллат ва маконҳои таърихӣ ба шумор мераванд. аз ҷумла филми «Мустанади бозгашт» аз ҷумлаи чунин филмҳо ба ҳисоб меравад. таҳия, наворбардорӣ ва танзиму садогузории филми «Мустанади бозгашти» муассисаи давлатии Тоҷикфилм бо коргардонии Рустам Сатторзода ба итмом расида, рӯзҳои наздик барои намоиш омода мегардад. филми мазкур дар ноҳияи Фархори вилояти Хатлон ба навор гирифта шуда таърихи пурғановати миллати тоҷик, ба хусус гузаштаи минтақаҳои ноҳияи мазкурро тасвир менамояд. коргардони филм иброз намуд, ки филми мазкур 1 соату 12 дақиқа буда таърихи то 6000 солаи ин минтақаро фаро мегирад. тавре ӯ қайд намуд: аслан мо он ҷойҳоеро, ки бостоншиносон пайдо карданд, ба навор гирифтем, аз ҷумла дар Шаҳртепа, Шӯртепа, қалъаи Золизар, қалъаи Пучқоқ, Хирмантепа, Чилтанбобо ва ғайра. тасмим дорем филмро рӯзҳои наздик ба тамошобинон пешниҳод намоем. филми «Мустанади бозгашт» ба тарзи ҳирфаӣ рӯй кор омада, барои омода кардани он таҷҳизоти техникии замонавӣ ва усулҳои муосири филмофарӣ истифода гардидаанд.